салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои юристиҷаи барномаи нава шурӯъ мекунем. Комментарияи аввалина нависаем муҳиб. Салом алейкум брат, мо ай Россия меем наси 27 баъди соати 00 ҳуқуқ дора аблава биқапа. бародари азиз баъди соати 00 аллакай число алиш мешава, яъне ки 28 мешава, намехапам. рома нависай. Ташаккур бародар, ширин ҳарф мезанӣ, мардуме ки хобанд бедоршон мекунӣ. зинда бошӣ. иҷа нависай ҳоҷӣ, агар планошон буд накунанд, то 44 солара мебаранд хизмат. бабрак саидов нависай. Салом бародар, як савол дорам, илтимос ҷавоб гардон. Савол чунине: қарори замин дар номи дигар кас аст, хона сохта бошӣ, замин дар муҳлати чанд қадар дар номи хона сохтагӣ мегузарад ё ягон роҳи дигар дорад? ростига бародар, маълумот надорам дар ин саволот. ҳай мепурсам, барномаи оянда ҷавоб медам. ёрмаҳмад нависай. Салом алейкум акаи Сорбон, як савол доштам. Ман озираҷда 21 солаам, нав мактаб дуромадам, якум курсом, 5 сол баъд тамом мекунам, 26 сола мешавам, хизмат накардагиам. Агар баъди мактаб биёям Тоҷикистон, мара корда мегирам бе военни билет. агар ҳамун ҷое ки ту таҳсил мекунӣ, яъне донишгоҳе ки ту таҳсил мекунӣ 5 солаи ба фикри ма ки военни билет метиҳанд, барое ки военни кафедра мехонӣ дар донишгоҳҳои 5 сола. донишгоҳе ки 4 сола боша, ту уҷада военни кафедра надорӣ, военни намехонӣ ва военни билет намегирӣ ва баъдаи хатми ҳамун донишгоҳ ту 1 сол хизмат мекунӣ, баъдан корҳои военни медорӣ. ёқуб нависай. Салом алейкум ака, ман юристӣ мехонам дар Россия. баъди хатми институт мара дар Тоҷикистон ба хизмат мебаранд? Илтимос ҷавоб шате. худо нигаҳбон. агар ки уҷарам ранги худмон юрист хонданаш военни кафедра дошта боша, намебаранд. ростига бародарои азиз, ман бисёри шумо дар бораи қонунҳои Россия савол метиҳед. ман дар бораи қонунҳои Россия ӯ қадар маълумотам надорам. бигем ман қонунҳои Тоҷикистонам мехонам, бигем китобҳои тоҷикиам мехонам. дар бораи кодекси Россия ва дигар чизош ман маълумот надорам ва кӯшиш кардаистам ки ҳамун Россиярам кодексша бихонам ва саволотона ҷавоб дидам. ҳасан нависай. Салом акаи Сорбон, аблава кай тамом мешавад? аблава охири ҳамин моҳда тамом мешавад. фатиш нависай. Салом брат, барномаҳот бисёр тенҷаи, барои чӣ одамо ҳамин чизи дар Корея тамошо намекунанд? муҳсидин нависай. Салом алейкум брат, дар Тоҷикистон риш дошта бошӣ ягон чӣ меган? акӣ чиз ба ҳамаи шумо маълумай, дар ин бора ҳарф заданам лозим нест. иброҳим хоҷаев нависай. Салом Сорбон, ҳамин саволи мара ба пуррагӣ ҷавоб медодӣ, хеле хуб мешид. агар мард аз занаш ҷудо шава ва як писар дошта боша, алимент месупора? агар хизмат биқапаш, хизмат рава, алименти вай чӣ меша? раҳмат пешакӣ радной. дар ҳолати бародар доштани ҳамун шахсияте ки ӯ ба хизмати ҳарбӣ мерава, айтани вай метавона алиментша бародараш бисупора. айрӯи қонун ҳами хеле. аввай ки бародар надошта боша, вай хизмат намебаранд. иброҳим нависай. Салом акаи Сорбон, рӯзи 27 аблава биқапам, мебаранд? мебаранд. салим салимов нависай. акаи Сорбон, ҳамин хоҳиши моро агар каме ҳам боша, барои ҳамин штрафҳои роҳ нарушени нархи штраф чанд сумаи камтар мефаҳмонде, бисёр хуб мешид. аллоҳ нигаҳбонат боша. дар бораи штрафҳои гаи ма барнома дорам, дар ҳамин канали ма поисда биза штрафҳои гаи биза мебарои ҳамон барнома бидро ҳамаша ҷавоб додагиам. дар бораи ҳамин камераҳо ва нарушениҳош чӣ хелиянд, чанд суман, ҳамаша гап задагиам. алишер нависай. Салом ака, ман дани момент дар Россия ҳастам, Тоҷикистон бурам, як моҳ бестам бигардам, миём, мешава? саволҳои аҷоиб метиҳем баъзет. биё як рӯзам бест бирава, мешава? чима намешава? муҳаммед нависай. барои саволи пештарара ҷавоб додан як бори дигар раҳмат. видеоклип 2018 нависай. Салом ака, вақте ки маст ба мо ҳамла мекунад, мо заданда ҳақ дорем ё чӣ кор бояд кард? вақте ки ҳамла мекунад, мезанад дужа, ту аллакай ки роҳ надорӣ, барои самозащитаи худат метавонӣ ту худта наҷот бидӣ. ихе бугӯй ки маст дар роҳш рафтаи туро бизани беҳичӣ, дар ин хели ҳолат ҳаққу ҳуқуқ надорӣ ва дар ҳолатерам ки ӯ тура ҳамла куна, бизана, баъд туро бизанӣ, ҳеҷ кор накуна, агар ягон корманди давлат бубина, мебара административни нарушение ба қайтон мегира, яъне ҷавобгарии маъмурӣ. агар дар ҳолате ки ӯ тура бизана ва ту ҳеҷ кор накунӣ ва туро барои самозащитаи худат бизанӣ, ягон ҷош бишкана ё ягон
маиб шава ягон ҷо, дар ин ҳолатро ба ҷавобгарӣ мекашам. маҳмуд нависад: салом бародаро, ман доғи судӣ дорам. 3 моҳ дастизор шиштам, баъд ба штраф биромадам. Айбайн 2.5 сол гузашт. Мара аблава қапа бурдан метавонад. Аблава шахсиятое ки доғи судӣ яъне ҷиноятҳои сабук кардагиянд ва ӯро мебаранд ва ҳамун шахсиятое ки ба ҷамъият хавфнок зарарноканд ҳамун шахсиятҳоро намебаранд. яъне ки одамои ай 5 сол зиёд статья гирифтагиянд, ай 5 сол зиёд зиндонӣ шудагиянд ҳамвора намебаранд. Ай 2 моҳ 3 моҳ ё ки 1 солу 2 солша мебаранд ба хизмати ҳарбӣ. муҳаммед нависад: салом алейкум брат, миллион раҳмат ки савола ҷавоб додӣ. Рости ман ҳамин савола ним сол ҷавобша кофтам. Ай барномаи худат нав як ҳафташи дарак дорам. Ташаккури зиёд. Дасти Усон нависад: салом брат, ман 2 фарзанд дорам, не ки қатъи оилаам ЗАГС надорам, аблавам мекапанд. Ту 2 фарзанд дорӣ ва ЗАГС надорӣ, не ки қонунӣ ҳаваё ба номи таан ку, яъне ки хизмат намебаранд тара. Сомон нависад: салом акаи Сорбон, праваи Россия дар Тоҷикистон истифода бурда мешавад? Албатта ки мешавад. Ибрагим нависад: салам алейкум ака, сози як савол дорам. Дасти ростам 2 чилик надорад, хизмат мегирам ара? Рӯи қонун мумкин нест. Азамҷон нависад: салом алейкум Сорбон Сафаров, савол: тақсимоти хонаи падара ҳақ доранд писараш ҷидо шудагӣ бошад, хона дошта бошанд, духтарошон ҳақ доранд ё ки не? Албатта ҳамаи фарзандон барои тақсимот, барои гирифтани хона ҳақ доранд. Дар ҳолате ҳақшон ҷидо намекунанд ки ҳамун фарзандон худшон дасткашӣ бикунанд, яъне ки бигӯянд ба мо ҳақ ҷидо карда нашавад, худшон розӣ бошанд, дар ҳамин ҳолат суд ҷидошон намекунад. Патриот 0101 нависад: раҳмат родной барои ҷавоб, баракаллоҳ. Салим нависад: салом ака, зинда бошӣ, гап нест, як савол дорам. Дар Тоҷикистон антирадар мегӯянд ё ки против радар мумкин аст? Дар Тоҷикистон мегӯянд мумкин аст, штраф мекунанд. Як камтар маълумот медодем. аки ба чен мехондагӣ медонистагӣ ман мумкин аст ҳамин чиз? Ман дар ягон ҷо нахондам ки ҳамин чиз мумкин набошад ё ки штраф дошта бошад. Абдулло нависад: салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Бародар, 2 савол дорам. Якум, як рӯз пеша туи никоҳ кунӣ бирай участковой бихапаш штраф дора. Дуюм, дар деҳа мошин ҳай кунӣ участковой ҳақ дора ман кунад документ суроғ кардан ҳақ дора? Пешакӣ раҳмати худо. Участковой ҳақ надора барои тафтиш кардани правоитра ва барои саволи якумат ки ту як рӯз пеш никоҳ кунӣ биёятра ҷарима кунадӣ, дар ягон ҷо туғриам намегирад рӯи ақли инсонӣ. барои ҳамин ҳар як шахсият бояд ҳуқуқи худша бидонад. бародаро, ҳамин барномаҳое ки ман мегзаронам ба манфиати ҳар яктата камтарам бошад, ҳуқуқи худтона ёд мегиред, медонед дар куҷо чӣ хеле гап занед. нависай 9000001. акаи Сорбон, як савол дорам. брат, агар қатъи арӯси чанд сол гап зани вая нагирӣ, дихта бига хидмат мекушам. бародар, ҳамин хели саволҳоро ма бисёр ҷавоб додагим. ҷавоб ба саволи худат ки ягон ҷавобгарӣ надорам. ҳамин чизе ки дар қонун нест, чизе ки рӯи қонун нест, ҳамун саволро натиҳем хуб караш. дар қонун дар бораи ҳамин хели гапҳо омадагӣ нест бародар. агар граждани дутарафа боша, аблава мебараш? албатта мебараш. дар як ҷо хизмат мекунад, ё дар иҷа ё ки дар Россия. Шариф нависад: салом акаи Сорбон, дар аэропорт аблава мекунанд? албатта дар ҳамун ҷо бошанд мекапанд, мебаранд. Ашуралӣ нависад: салом бародарҷон Сорбон, беҳтарин савол ҷавоб мекунед. дер чота видео кардеси. мо мардуми муҳоҷир ҳуқуқи худмона намедонем. дар Тоҷикистон ҳамаи видеота тамошо мекунам, хеле бохабар мешавам. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат бошад бародар ба пеш. ҳазор раҳмати калон, зинда бошед. ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад, морам худованд нигаҳбон бошад. Шарипов нависад: салом, амҷа як кӯдак мегӯяд Тоҷикистон меравам, военни билети сохта дорад, типа хизмат кардагӣ ай ваҳдат ай душанбе қапан хизмат мебаранша? аки военни билет ки дошта боша ва то агар тасдиқ накунанд ки ҳавай қалбакия, хизмат намебаранаш. агар тасдиқи кардан, баъд ба ҷавобгарӣ мекашанд, ҳам хизмат мекунанд, ҳам ба ҷавобгарӣ мекашанд. Самирҷон нависад: акаҷон, ягон вақт прямой эфир кун, насиб мекунем, худохоҳ. Сайфа нависад: салом бародар, як савол дорам. маълумот бошад ҷавоб медодӣ хуб мешид. вақте ки двойное гражданство дорӣ, ай шаҳри хориҷа вақти ба ватан омаданда ай паспорти Тоҷикистон мепурсанд. агар ки тани паспорта дар Тоҷикистон, яъне дар хона вақти ба хориҷа омадан аёдат бироварда бошӣ, дар хориҷа гум кардӣ, дар ҳамин ҳолат чӣ кор кардан бояд кард? маълумот надорам рости гап бародар.
бахтиёр: салом ака, як саволи муҳим. ҳамин деволи байни ҳамсоя дар болои и деволи шифири хонаро мондан ҳақ дорад ё ки не? Дар қонун ягон чи нависагия? Ака дар қонун нависагӣ нест ки деволи ҳамсоя дар болои деволи мумкин нест. Инда ки омадагие ки мисол ҳабс кардани замини дигар ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ҳамуро дар назар дора. Ҳабс кардани замини дигар ё иншооти дигар ҳамӣ кашид, и ҳамаи чиза дар назар мегирад ки яъне ина худат гуфтесай дар хонаи там шифирша монда, чизеша монда, уже ҳамӣ саволи худам мефаҳмонам. Раҷабалӣ нависад: салом акай Сорубон. Савол: агар ман аз занам ҷудо шавам, як фарзанд дорам, алимент супорам, барои дидани кӯдак ва ин кӯдак донистани падари худ чӣ фаҳмонда метавонӣ ҳамира мефаҳмонӣ? Брат, вақте ту фарзанд дорӣ, алимент месупорӣ, суд решения мебарора барои дидорбинии фарзанд. Вақт ҷино мекунад, ту дар ҳамон вақтҳо метавонӣ фарзандта дидорбинӣ кунӣ. Тамом. шери нари тоҷик нависад: ман дар ғарибӣ кор кардам, мара посредники тоҷик 54 000 рублей кидат кард. Чӣ кунам? Ман метавонам дар рӯи ӯ дар Тоҷикистон шикоят кунам? Ҷавоб дед. Албатта метавонӣ. Метавонӣ ки дар посоли ҳамуҷарам айболо шикоят бикунӣ, яъне ки дар сафоратхонаи Тоҷикистон дар ҳамон шаҳри Россия, ва ё ки метавонӣ биёй дар инҷа дар суд муроҷиат кунӣ. Як каси дига Сафарбек нависад: ҳамин саволҳо камтар дирозам, бародаро бахшиш ки саволҳои дироза хонда наметавонам. Мазан нест, камтар гирифт шудагем, бисёр бад гап мезанам. Ба фикрам маълуме ки овозам гирифта ист. Мир Саид нависад: салом бародар, агар дар оила як чанд писар бошӣ, аммо як туаш бо фамилияи падар бошад, дигарон набошад, абалав ҳамеқат ба ӯ фарқ надорад ки ба фамилияи падара ё ки ба фамилияи модар шавад. Мебаранд. Ҳалим Додо нависад: салом алейкум, ман дар Москваям. Дар вақти кор бо як занаки калон сол ҳамсуҳбат шудам. Занаки урусая дар Тоҷикистон калон шуда. Вақте ки бародаркушӣ буда Тоҷикистон гиреза шуд. Ака саволта ҳамаша намехонам, ман ми пешаи барномаро кадан саволҳоро ҳамаша якбор мехонам. Мақсади саволи худам фаҳмидам ки занак фалшив дакунан када чӣ хели хонара гирифтаям. Хели қонунои уҷара ман гуфтам ки намедонам ки чӣ хели ҷавобгарӣ дорад. Ва боз навистай: ва ҳамон одамое ки против Сорбон гап пои безеб мезанед, шумоҳон беақлен. Чӣ балои бародар, барои ҳамаи мо шумо консултатсияи бепул додесед, то чени донистанаш. Ай пушти бародар чанд одамо ҳуқуқи хушона донистанд. Ташаккури зиёд барои ҳамин гапта гуфтам. Мадина нависад: савол чунин аст: замини назди ҳавлигии бобом бояд 3 тақсим шавад, аммо амаки майдаким зиёдтар мехоҳад гирад. Аммо мо намедонем ба куҷо шикоят кунем. Аз ҷамоат одам омад мегӯянд мо намекунем, суд мерем, мегӯянд сертификат кунем, баъд мо ҳал мекунем. Ҷавобро интизорем. Рост мегӯянд, аввал сертификат мекунем, баъд ба суд ариза пешниҳод мекунем, суд меояд ба ҳама баробар тақсимот мекунад. Мерседес нависад: салом ака, мара хонам полни ҷидоя хизмат мебаранд. албатта хизматат мебаранд, агар ки як чанд нафар бошен дар оила, яъне чанд писар бошен. Рустам нависад: салом акай Сорбон, раҳмати калон барои барнома. Салом айноми ғарибачаҳо, мо як ҷура дорем, муддати 9 сол нарафтаи Тоҷикистон. Ай қонунои нав бехабарай. Вай гуфт ай самолётфуром нос мекашам, мо гуфтем мумкин нест дар ҷои ҷамъияти ҷарима мекунам. Вай намефаҳмам, мо интизори ҷавоб. Узри зиёд ай мо нофаҳмӣ шуда бошад. Аллоҳ нигаҳбонатон бошад акай Сорбонҷон. Албатта ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ нос, сигарет ва дигар чизҳо қатъиян манъ ҷарима доранд. Ҷаримаи ҳама пасташ 40 сомон сар мешавад, яъне ки мумкин нест. дуруст қайд кардем. Муйлаб нависад: салом алейкум акай Сорбон, ман таърих ва ҳуқуқ мехонам. Нигодни военни билет бигирӣ, баъд дар военни кор кардан мешава? Аканя интизорам ҷавоб шад. Нигодни военни билет бигирӣ, дар ягон ҷо кор карда наметавонӣ. мақомотҳои давлатӣ да ҳамун шахсиятҳои нигодни военни билет доранд, ҳамин чиза аёто набароранд ки дар ягон ҷо кор даромадан наметавонед. танҳо мақомотҳои давлатӣ да ягон кори дига боша мекунед. Али Акбар нависад: ака як савол, дар Тоҷикистон мумкин аст дар танаи мошин ягон чӣ нависӣ ё ягон сурат бичаспонӣ? Мумкин аст.
Фарух нависад: салом акай Сорбон, ман як савол дорам. Ҷавоб диҳем: мо дар оила 4 нафарем, 2 писар, 2 духтар. Модарам ай дунё гузашт. Падарам занг гирифт. Падарам акамро аз хона пеш кард. Акаам оиладор ай. Падарам мегӯяд ки хонаро дар номи занам мекунам. Шуморо ай хона пеш мекунам. Агар хонаро дар номи занаш кунам, мо 4 фарзанд мерос бармешавем мувофиқи қонун ё ки не? Албатта ки мешавем. Ба суд муроҷиат бикунем, дастгиритон мекунам. як аз дига нависад: ака, агар ту судяи калон шавӣ, бо қатъи мо ҳам хеле суҳбат мекунӣ. иншааллоҳ хучибане худованд розӣ боша ба ҳамун қуллаҳо бирасем, зиндаву саломат бошем, ҳам суҳбат мемонем доим. бародару барномаро ба охир бирасонем. Саволотона дар комментария нависед дар поёни ҳамин видео. Дар канали ман юрист тиҷей подписатсия кунед. ҳама каса дар паноҳи худо бошед. шабои хуш ҳаматонда. ҳатман дар канали ман подписатсия кунед. Саволотона дар поёни ҳамин видео бинависед.